Рағоибова Раъно Ҳакимовна 6 ноябри соли 1962 дар шаҳри Самарқанд дар оилаи зиёиён таваллуд шудааст. Хатмкардаи донишкадаи педагогии шаҳри Самарқанд, оиладор, соҳиби 4 фарзанд, собиқаи корӣ зиёда аз 40 сола дорад. аълочии таълими халқии Ӯзбекистон, айни ҳол ҷонишини директор оид ба корҳои хониш дар мактаб-интернати ихтисосонидашудаи рақами 60 шаҳри Самарқанд. ассалому алайкум. хуш омадед ба студияи мо. шумо педагог ҳастед, аммо мактабе ки шумо дар онҷо фаъолият доред аз дигар мактабҳо фарқ мекунад. яъне онҷо бачаҳои таълиму тарбия мегиранд ки нуқсонҳои биниш доранд. бо онҳо кор кардан душвор нест? ва чаро айнан шумо онҷоро интихоб кардед? Якумаш ассалому алайкум. Мана таклиф кардум, раҳмат. Ман ҳамин касбама ҷудоям нағзида ҳамин касб дар омдагӣ ман ин касб ман аз тарафи модарам мондагӣ. Модарам раҳмати ҳамин бачаҳои чашмаш оҷизоба тарбияти шуда кор мекарданд. Ман ҳамин модарама корашона ҷудоям дӯст доштагӣ будам ва орзу кардагӣ ки манам ҳамин педагог шавам. Агар ҳама хеле бачаҳои соғлом ҳамчунин касал бача боштам, ҳаминава меҳрама додана барош ман худамба пешанба лоиҳа кардагӣ. ҳамин лоиҳа давомаш доистаст ки ман ҳамин бачакоба меҳрама додам, ҳамин бачакоя ҷудоям нағз дидам, ҳамин бачакои касалба таълим тарбия додан барои ман вазифаи эн якумин гуфта донистам. оё боре шудааст ки шумо аз интихоби ин касб пушаймон шуда бошед? Шудаги ҳамхел ҳолато шудае ки бачаҳо ба як марта ёд метед, ду марта ёд метед. Бачаҳо ҷудоям қиин бачаҳо ё дута ташхис будаги бачаҳо ҳам чашмаш хира, ҳам ақлан заиф. Ва ё масалан як марта ёд додан намешуд, такрор ёд метед ва ёд мегирад. ҳамхел вақтҳо мешуд ки бачаҳо ёд намегирад. Имрӯз ёд метед, фақат пурсед бо чия намедонад, фардо пурсед бо чия намедонад. ҳамхел вақтҳо ба дилам хунук шудаги аккор кай ба ино ёд мегирад. сони ман ба устозҳо таскин додагӣ, ина барош сабр дар кор. Сабр кунӣ, сабр ахираш бараси. Агар ту хостаги инсонҳо мушуд кута ман ба сабр кардана ёдаги устозҳом, не сабрама тагаш ба расидам. Сабр кунед, агар ҳама чиз нағз шудааст. тавре ки аз тарҷумаи ҳоли шумо хабардор шудем, шумо дар ин муассиса аз хизматчии оддӣ то ба дараҷаи ҷонишини директорӣ расидед. ба ин чӣ тавр ноил гардидед? Туғри гапатон мана одам аста ҳамин якҷоба даромдан ба устозон гуфтае ки дарахт якҷоба сабз мекунад. Анамин дарахта сабз кагиша ах худам қиёс мекунам. Ман ҳамҷо омдагима 82 сол омдагием ба ман ҳисобхона ба кор ба дар омдагӣ. Баъди 3 сол сеюм курсшудагима ман ба кор додам, дарс додам. Синфҳои майдава маълима шудам. Синфҳои майдава 3-4 сол кор кардаму баъди 3-4 сол мана ҷонишинашон гуфта таклиф кардам. Ман оила кардам ин корро наметонам гуфта. Худо раҳмати устозам ҳамин мактаб интернатоми устозаш Аминова Тамара Хасанна мана худашон ба ёрӣ гифтану ман ба ёд додан ҳамин касба. Сабр карда омадам ҳамин касба ман то ахиша ёд гифтам. ҳамин паррандаям қаноташ кади мегӯн. Ман ҳамин ҷамоаи апишташ парвоз карда ҳамин дараҷаga омадам. ба он ҷавононе ки имрӯзҳо дар соҳаи педагогика таълим мегиранду аммо бо сабабҳои гуногун, масалан норасогии маош ё ин ки бо баҳонаҳои дигар ин соҳаро тарк мекунанд, чӣ гуфтаниҳо доред? Ман инҳо гуфтани ҳастам ки мана ҳозир дасти мо меёмӯл ёшо мебиён. Ёшо мебиёну як рӯз ду рӯз кор мекунанд, як ма кор мекунанду маошаш камуфта биром намерӯ. Ё ки бачаҳо кади қиналӣ мекунанд. Мо ва ё ба айниқса ҳамхел бачаҳо кади маълимаҳо кади ман мӯл корбарӣ мекунам, сабр кардана ёд метиҳам ва ё натиҷааш нақш шудагиш мегӯям ҳамон натиҷааш нақс мешудагиша ва ё ба пул ба қизиқӣ накунед то касбатонро нағз бинедтон мегӯям. Ки касбаша нағз бинад вай одам тур мӯрид мекунад. шумо бо касбатон мефахред? агар имкон мешуд ба шумо имконияти аз нав интихоб кардани касбро медоданд, шумо кадом касбро интихоб мекардед? ин саволам ва мӯл додагӣ. Ман аз сараш шифокор шудани будам, чунки модарам шифокор будагӣ, лекин то ахиша равонда набурдагӣ, фарзандо пиш ҳаёт дунё бомдама азоб каштагӣ. Ман ҳамин модарама касбашона давом додани будаму, лекин модарама ҳамин касба абаҳраш буромда сони педагогӣ барафтагӣ. Мана ҳамчунин ки модарам гузоштаги педагогия даст гифтам, ана ҳамина ман
азобашам каштам, роҳаташам дидам. А пишти ҳамин ҳалол меҳнатам 4 та фарзандама калон кардам. 4 та фарзандама ман бедада өсондам, калон кардам. худо ба ҳазорон шукр мекунам. ҳамин фарзанд, ҳамин касбама абишташ фахрланӣ мекунам. Дунё ба азигар масъомда бо кадом касб таълим кунед кунагар, ман албатта ҳамин педагогика таълим мекардагӣ мешудам. меҳнати 41 солаи шумо аз ҷониби ҳукумат ягон қадршиносӣ шуд? ҳамин камтарона меҳнати мана аз тарафи давлат ман ба 2010 сол халқ таълими аълочиси ko'krak nishonasi dodan so'nggi konstitutsiya 25 soligach ба 25 солаги ko'krak nishonasini dodan man mexostam ҳамин mamga e'tibori kalon budingiz. Tashakkur baroи suhbat. Rahmat. Hozir akun ҳамин фурсат foydalanib кардам. Ҳаматона соли навки табрик мекунам. Илоҳим соли нав ба хосият биёд. Ҳамаи хонадонаш ба тинчӣ, хотири ҷамъият, шумона касботон ба худо омад диҳад. Саломат бошед. Раҳмат ва таклифатон. Ба шумо низ муборак бошад. Ташаккур. Хуш омадед.